Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу, дӯстони азиз, бародарои қадрдон ва подписчикои бениҳоят гиромиқадр. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. Ва дар бораи дӯстум Колия Таҷик хостум, ки суҳбат кунам. Комроншоҳ, бародари азизам, Худованди бузург аввали аввал мушкилито осон бигардона. Мега, мард бояд ҳаросон нашавад, мушкиле нест, ки осон нашавад. Мега, зебасо ноумедиҳо умед аст, поёни шаби сиёҳ сафед аст. Албатта, ки ҳар як шаб ба худша сафедӣ дора. Худованди бузург сабрат бита, қувватат бита, ки бо назди мо биёӣ, бо ҳам хел якҷоя бошем. Поку Парвардигори мушкилито осон бигардона ва ҳамаша ай насибу тақдир биби, бародар. Хак и ҳами хешид пастави чиду ҳами як ин зиндагӣ худаш ҳами ай зиндагӣ. Мега, ку пастию баландӣ дора. Дар пастию баландии зиндагӣ бояд мо обу тоб биёвем ва ҳар яке мо шумо бояд қадри ҳамдигарро бидонем. Дастгириро фаромӯш намекунем, қадри ҳамдигарро медонем. Бародарои азиз, дар куҷое ки бошем, бояд дасти ҳамдигарро бигирем. Мо халқи тоҷик, миллати тоҷик ҳама вақт дар паҳлӯи ҳамдигар бошем. Ба ма дӯстош занг заданд, пайвандош занг заданд, ки ҳамин дастгирии шумо, албатта, ки мо дастгирӣ мекунем. Ва ман дидам, ки бисёр бародаро аллакай мақсад дар бораш суҳбат карданд, гап заданд, картҳошона мондиянд. Ман фақат ссылкаи ҳаморо мегирам, дар ҳамин видео дар комментарияш закрепить мекунам. Марҳамат, бидуроин, дастгириро фаромӯш намекунем. Чӣ хеле гуфтем, як аст барои ҳама, ҳама барои як аст. Худованди бузург ягон миллати тоҷик дар мушкилӣ нағелта. Ҳамавақт сарбаланд бошем, дар зери парчамамон ҳамавақт хушу хурсандона зиндагӣ кунем. Худо ёру мададгори ҳамат. Худованди бузург, бозам дуо мекунем, ки давлати дунёро дар тори сари ҳамаи шумо бирезона. Поку Парвардигоро, дар куҷое бошен, Худованд нигоҳбони ҳамаи мову шумо бошад. Ва дӯстум Колияҷон, ягон вақт зиғ наша, ҳама вақт мо дар бари худатем, якҷоя як мушт мешем. Мо халқи тоҷик, мо миллати тоҷик, мо сулҳу салоҳмона ҳамхел меқапему то охири умр хушиву хурсандӣ мекунем. Ҳама вақт Тоҷикистон бо гуфти пешвоямон ба пеш, ба пеш. Худо ёру мададгоратон, Худо нигоҳбон. Ва дӯстони азиз, дар охир мегӯм, касоне ки ҳаҷи умра сафар карданиянд, Худованди бузург ҳамата ба ҳамин муроду мақсад барасонад, ба ниятҳои нектон барасонад. Ин рақамҳое ки монданд, ай Москва хонаи Худо мебаранд барои ҳаҷи умра. Ина, марҳамат, ин рақамҳода муроҷиат кунед, арзонай. Худованд барори кортон. Худо нигоҳбон.